ба иттилои Спутник Тоҷикистон, мақомоти Қазоқистон содироти гандум аз қаламраваш тавассути роҳи автомобилгард ба кишварҳои Иттиҳоди иқтисодии Авроосиё ва берун аз он манъ кардаанд. Қарори дахлдор дар ин бора аз ҷониби Вазири кишоварзии ҷумҳурӣ Эрбол Карушеков ба имзо расидааст. Дар санад гуфта мешавад, ки ба муддати 6 моҳ содироти гандум аз қаламрави Ҷумҳурии Қазоқистон тавассути роҳи автомобилгард ба кишварҳои сеюм ва аз кишварҳои Иттиҳоди иқтисодии Авроосиё манъ карда шавад. Ин мамнуият тибқи санад аз 10 апрел эътибор пайдо кардааст. Тавре дар вазорат шаҳр додаанд, чунин тасмим дар доираи мубориза бо қочоқи ғалла гирифта шудааст. Ин ниҳод афзудааст, вазъи кунунии бозори Қазоқистон чанд сол аст бар асари содироти ғайриқонунии гандум ранҷ мекашад. Мақомотро водор кардааст, то чунин иқдом кунанд. Тибқи додаҳои расмӣ, Қазоқистон таи як соли охир 13.2 миллион тонна ғалла ва орд содир кардааст, ки болотарин нишондиҳанда дар таърихи ин кишвар аст.